дар марказ ва ҷануби Македония муҳоҷирон бо як шумори афзоянда ба самти марзи Иттиҳодияи Аврупо ҳаракат мекунанд. бархе онҳо савори мотосикл, бархе пои пиёда буда, як шуморашон талош доранд ва аксаран бенатиҷа ба қаторҳои роҳи оҳан бичаспанд. аксари онҳое ки рӯзи 16 июн ба навор гирифта шуданд аз Сурия мебошанд, вале дар байни онҳо паноҳҷӯён аз Афғонистону Яман ва аз ғарби Африқо ҳам ҳастанд. дар маркази вижее дар канори Кобул, пойтахти Афғонистон, паноҳҷӯёни баргашта мунтазири сабти номанд то зиндагии худро дар Афғонистон аз сар бигиранд. вазири паноҳандагони ин кишвар аз онҳо боздид кард. дар ҳамин рӯз омори расмие нашр шуд ки мегӯяд шумори паноҳҷӯёне ки ба Афғонистон бармегарданд афзуда аст. дар 6 моҳи охир ҳудуди 18 000 нафар аксаран аз Покистон ба ватан баргаштанд. худи онҳо мегӯянд таҳти фишори мақомот маҷбур ба бозгашт шудаанд. дар пешовар, шимолу ғарби Покистон, аҳзоби мухолиф эътирози бузургеро алайҳи тақаллуби овозҳо дар интихоботи маҳаллӣ барпо карданд. ин гирдиҳамоии шоми 16 июн бузургтарин чунин намоиш дар пешовар дар чанд соли охир буд, чунки эҳтимоли бомбгузориҳо пеши роҳи чунин маъракаҳоро мегирифт. эътирозгарон талаб карданд ки ҳукумати вилояти Хайбар Пахтунхува истеъфо диҳад ва интихоботи нав доир шавад. дар Тифлис, пойтахти Гурҷистон, тоза кардани роҳҳову кӯчаҳо дар пайи обхезиҳои харобиовари 4 рӯзи пеш идома дорад. ихтиёриён харобаҳои хонаҳоро аз асароти сел тоза мекунанд. пулис палангеро ки аллакай як мардро дар як амбор кушт, гирд кардааст. баъди обхезӣ теъдоде аз ҳайвонҳои ваҳшӣ аз боғи ҳайвоноти Тифлис фирор карданд. фаъолон дар Киев ниқобҳои додистони қаблӣ ва кунунии Украина ва ҳам ниқоби раиси ҷумҳур Петро Порошенкоро пӯшида эътироз карданд. паёми онҳо ки парвандаҳои ҷиноӣ алайҳи олигархҳоро ба ҳоҷатхона мепартофтанд рӯшан буд. фаъолон мегӯянд қонуни нави парлумон додистони зидди фасодро тобеи Порошенко мекунад. вале ба ақидаи онҳо барои ба масъулият кашондани афроди пурнуфуз як мақоми мустақил лозим аст.